بهترین سبت موسیقی از студияи Free Boys. Душанбе Production. Ассаламу алейкум бар тамоми золимин. Марам чо шумоем дур ай сиротал мустақим. Танҳо кунҷи хонада пажмурда ва хазон, бе ҳамсафар ба сӯи нока ҷоҳо гирезон. Ё Аллоҳ зулми бисёре дидам, марам мададка зури ман намераса вата. Увора адабка ай ма гирифташона, бо баги дига кастате. Мада ҳолате бадам бояд мегуфтан дастате. Даст ма нагирифтан, гирифтан чизои дастам бадара. Ма шинохтам амучен касои да қасам бадара. Ҳолада ҳамада сари та ба зур меша, наздикои та дур меша, наздикои та кур меша. Тира тана мекна касе бояд, боша қавата тира мехалтона касе бояд. Боша қанатат вақте шикастат мебинан, нувои ту меканан. Лабошон маҳкаман боша, неки чашмошон механда. Брат даи дунё ҳич ка қатъи ту нест ирадон. Такя ба Аллоҳ бики брат ай хидат намон. Ҳама дар нақши дӯстан ки ранги нохуну пӯстан. Агар дар кор шава ай танат меканам пӯста. Сери ё гушнаи бесуми пиёдаи, вақте дақини биғалти ҳама да зиёдаи. Бехову бефараи, бемору бемадори, да круга кабди дига қадри додар надори. Сумдора каву додар хонаи пишту пешам дора, неки да пасти камбағал даже хешам надора. Баъди султони чугадо зиндагӣ кардан натони. Даи дунё брат бояд ки ай хидат намонӣ. Ту рӯзе мири меган ки ӯ одами хуб буд, то вақте ки зиндаи да ту мекован камбуд. Сини сол несуму санг боло гузарат мекадай брат, ай хидат намон ки ҳама ай ту мекандай.